лаҳзаҳои ҷолибе ки пешкашатон мегардад аз кори дастпарварони федератсияи иэҷутсу айкидои муҳорибавӣ рӯи навор омадааст. макон шаҳри ҳисору доманкӯҳҳои шарора. фазои зебои кишвар барои мо муяссар гардид то як рӯзи тамринҳои риштаи айкидоро сабт намоем. аслан айкидо нави ҷадиди ҷопонӣ буда аз ҷониби марихе уэсиба эҷод гардидааст. از خردسالی یک انسانی بسیار ضعیف هم بودم. با این شکلی کلان جسمی کلان هم نداشتم. لیکن از خردسالی و با ورزش و با همین صنعت محاربوی ژاپنیا بسیار علاقه زیاد داشت که آنها سامورای یا دیگر ورزش‌ها را اساس کردند و دانش علمی و دانشگاهی هم را اساس کردند و خدمت وطن می‌کردند. در همین اثنا وی فکری اندیشه کرد که من یعنی ایکیدو یک ورزش پیدا بشود که نه اینکه ما جنگ و مبارزه و محاربه و دیگر باشد. باید که ما کوشش کنیم که همه انسان را به یک دوستی، به یک محبت، به یک ورزش کنیم که همه با اون با هم با خرسندی آمده با محبت ورزش کنند و یک جای با هم با برگشته از پشت کار و زندگی روند. дар тавлиди айкидо барои маърихӣ омӯзиши навъҳои ҷудо буҷутсу ва кеҷутсу ба ғоят нақши бузург бозидааст. чун таваҷҷӯҳ намоем, техникаҳои ин намудҳои варзиш ба пуррагӣ дар айкидо ба кор мераванд. айкидо рақибро маҷбур менамояд то ӯ аз ҳамлаҳояш даст кашад ва дар ҷойи лозима подоши амали номатлубашро гирад. айкидо худ як намуди аст ки ба як аз ғараз надорад, ба як аз чи надорад. мисол танҳо истифода бурдани қувваи ҳарбӣ, яъне фақат ҳуҷум ки кард рақиб, баъд метавонем мо мисолияча истифода барем. тафсири айкидо ин ай нармӣ ки қувва вадо бошад мафҳуми роҳро мефаҳмонад. фалсафаи аҷиби ин намуди варзиш дар он аст ки тавассути айкидо на танҳо муҳофизати худро таъмин мекунем, балки рақиб ҳам дар ин нави варзиш дифоъ мешавад. абдуҳалим одинаев аз таърих ва мафҳуми айкидо хубтар ошност ки таъссуроташро доири ин санъати муҳорибавӣ ба таври зайд иброз кард. اساس ایکیدو معنای می شود که استفاده بردن قوه خصم دشمن بر ضد خودش. یعنی چه خیل وقتی که یک کس به یک نفر هجوم که میکند، ما باید که راههایی پیدا کنیم که اصولهایی را استفاده بریم که اون انسان رو همون قوه خودش به ضد خودش استفاده بریم، به او ضرر نرسونیم، با حتی که ما بر حالتی تجمید، یعنی در حالتی و اصول استفاده بریم که در جایش قرار باشد و بی‌ضرر گردانده شود انسان، تا اینکه ما وی معیب نکنیم، نگونش را نشکنیم، فقط به یک شکلی که وی قانع کنیم که شما انسان ضعیف هستید. чун сухан дар бораи айкидо меравад, гуфтан ҷоиз аст ки ин нави варзиш бо ташаббуси абдулмумин давлатов дар кишвари мо ба вуҷуд омадааст. кори абдулмуминро имрӯз абдулазиз шарипов ба пеш мебарад. ба хотири ҷалб кардани ҷавонон наврасон, ба хотири мисол мусобиқа баровардан, дигар намуд кор кардан, ҳамун устод абдулмумин давлатов ҳамин корро кард ки мисол чанд намуд дар бар мегирифт, кунфу, карате ва ҷиу-ҷитсу дар он ворид карда буд ва мусобиқаам ташкил карда буд. вақти санъатҳои муҳорибавӣ гуфта ҳама намудҳоро дар бар мегиранд. мисол айкидорам як шохаи санъатҳои муҳорибавӣ, бигем хато намекунем, як намуди шохаи санъатҳои муҳорибавӣ аст ва аслан дар мисол ҳама намуди ҳамин варзиш ҳадафи якумаш ин худмуҳофизатии шахс аст. яъне аз як рақибе ки нохалафе ки мисол ба ту ҳуҷум мекунад, аслан мисол ҳадафи асосиш мисол ҳамин аст ки худу муҳофизат кунӣ. ин мисол зуруғварию дигар нест. аслан ҳамин аст ҳадафи аслишон. وقتی که در تاجیکستان، جمهوری تاجیکستان ایکیدو شروع شد به 1996 تا امروز خیلی زالها، خیلی شاگردان زیاد به غایه رسیدند و بسیاری آنها در مسابقه ها اگر چند در دیگر رشته ها هم باشه، اگر بیشتری آنها از ایکیدو سرچشمه می گرفتند و این هم باشد به جوانان امروزه بعد استقلالیت یک خوشبختی هست که امروز جمهوری تاجیکستان
از تمام نمود ورزش‌های شرقی و غربی از همه آگاه است و اینچنین در جهان پرچم برداری تاجیکستان باشند. عبدالعزیز شریپов استاد صنعت‌های محاربوی سطح بین‌المللی، دارای کمربند سیاه دانی 1 اوید به ایکیدوی محاربوی، دانی 1 اوید به بوجوتسو، دانی 3 اوید به کنجوتسو و دانی 4 اوید به جیوجیتسو. толори варзиши айкидо дар шаҳраки шарораи ҳисор. толор навакак дари хешро барои ҳаводоронаш боз кардааст. фаъолияти имрӯзаи федератсияи айкидо таҳти роҳбарии мурраббӣ Абдулазиз Шарипов аз толори мазкур маншъа мегирад. толорҳоро ба иҷора мегирифтем, дарс медодем ва ба хулоса омадам ки як толор барои худ бунёд кунам. зеро мисол касби ман аст, ин чизор ман шуғли ман аст, ин чизор ман дӯст ки медорам, мисол ҳаракат кардам барои худам як толори бунёд кунам ва ҳамеҷаро мисол як толори хурдака кам бошад, чӣ хеле ки шумо шоҳид гаштем, зиёда аз мисол чанд бахш тамрин мекунад, бахши наврасону, бахши ҷавонону, бахши калонсолону, бахши мисол кормандони сохторҳои қудративу дигар намуд бахшҳо инҷа фаъолият мекунанд ва зиёда аз қариб 100 кас, 100 ҷавонону, наврасону, калонсолону дар инҷа тамрин ба ин тамрин машғул ҳастанд. дар маросими кушодашавии толор Ямада Тошуяси аз оилаи самурайҳо, директори Академияи санъатҳои муҳорибавӣ, дорандаи дани 10 оид ба кеҷутсу ширкат варзид ва шоҳиди намоиши зебои дастпарварони Мактаби айкидои Ҷумҳурии Тоҷикистон шуд. ба хотири доир нагаридани мусобиқаҳо дар нави айкидо, Абдулазиз ва шогирдонаш кӯшиш мекунанд ҳунарашонро дар ҷодаи намоиши техникӣ барои дӯстдорони ин нави варзиш дар арафаи ҷашнҳои миллӣ ва мусобиқаҳои байналмилалӣ барои мухлисонашон намоиш диҳанд. ин аксҳо бошанд ҳунари дастпарварони федератсияи айкидоро аз мусобиқаҳои байналмилалӣ таҷассум мекунанд. ҳоло дар толори навбунёд аллакай шумораи наврасону ҷавонон зиёд гардидааст. дар якҷоягӣ аз навидан то иҷрои усулҳои ҷадид камар бастаанд. Моҳаммад Бегматов, мурраббие ки дар иҷрои усулҳои айкидо кордон аст ва аллакай ҳунарашро барои шогирдон намоиш медиҳад. айёби хурдсол миёни шогирдон аллакай таи 4 сол аст ки дар мактаби айкидо таҳсил мекунаду аз мурраббиён қатори омӯзиши нозикиҳои айкидо, ҳамчунин одобу ахлоқи ҳамидиро низ аз бар кардааст. ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявиву ноҳиявӣ баромада 16 маротиба ҷои аввалро ишғол намуда ва 4 маротибаи дигар ҷои дуюмро ишғол намудам. инчунин ман хеле хурсанд ҳастам ки дар ин намуди варзиш тамрин менамоям ва мехоҳам ки дар оянда мисли устодони худ номбардори Тоҷикистон шавам. айкидо барои мо одобу ахлоқро додааст. Сайвали Ҳафизов, мурраббии Айёби Хурдсол ва чанде дигар шогирдон ки аз обони хурдсолӣ худ низ ба мактаби айкидо омадааст ва иштирокчии чандин мусобиқаҳо ба ҳисоб меравад. ҳоло бошад таҷрибаи варзишии хешро барои наврасону ҷавонон намоиш медиҳад. агарчи ин толор ки айни ҳол шумо мебинед, агарчи хурдам бошад, лекин зиёда аз садҳо ҷавонон наврасон дар инҷо тамрин мекунанд барои ободонии кишвар, барои пешравии кишвар, парчамбардор дар инҷо тамрин мекунанд.
айкидо барои мо аввалан саломатии хуб ва фикри рафтори хуб ва мо айкидоро ба хотири зӯроварӣ не балки ба хотири ҳимояи худ ва ҳимояи ватан аз худ мекунем. баҳри омӯзиш ва такмили айкидо абдулазиз дар якҷоягӣ бо шогирдон ба семинарҳои байналмилалӣ сафарбар мегарданду хушае аз гӯшаҳо барои такмили ҳунарашон меомӯзанд. ҳатто барои омӯзиши шогирдонаш мутахассисони кишварҳои ҳамсояро даъват мекард то нозукиҳои айкидоро барои онҳо омӯзонад. фазои сарсабз ва навои дилнишин дар ин риштаи варзиш нақши арзишманд мебозад. кори устодон аз ҷониби шогирдонашон дар ҷараёни сабти барнома баръало эҳсос мегардид. ҳар як зарбаи фармодаи устодон абдулазиз ва муҳаббат ба хубӣ иҷро мегашт. ба ҷуз аз фазои тоза ҳамчунин дар якҷоягӣ паҳло ба паҳло дар дохили навбунёди толори зебо услубу тактикаи муосири айкидоро аз худ мекунанд. ин фақат оғози кор аст. сарчашма аз тамринҳои ҳамарӯза чӣ дохили толор ва чӣ фазои кушод дастпарварони риштаи айкидо фақат гомниҳоди як роҳанд, роҳе ки онҳоро ба баландтарин қулла мерасонад. ин ҳам бошад роҳи зафар аст.